Дар имрӯза видео Хона, Замин, Мошин ва дисе хабарҳо ҳастанд. Пеш ай видеоро сар кардан дар видео лайка биҷиқен ва видеоро то охир тамошо кунед. Мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. кадоме дар видеои ман лайк бимона, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби намқадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, пеши дарвозаи Кӯлоб, мактаби 6 тотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. баня кухнӣ дорад. ремонти хона миёна. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 130 000 сомон. агар харидори аниқ бошад, занг занад мега, бо саводо карда мешавад. алишам карда мешавад мега ба сексия. касе хоҳишмандай, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависем. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода 8 тотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. хона без ремонт, коробка аст. падвал ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. документош 100% аст. нархаш 180 000 сомон. варианти алишиам ҳастай. касе хоҳишманд бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем. бепул. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 8 тотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. падвал ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. чихе ки шумо дар сурато дидестен. киришаш маҳкам аст. документош 100% аст. об ва светаш дар наздикиш аст. нархаш 90 000 сомон. агар харидори конкрет набоша мега, соҳибаш занг занад, бо саводо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. касе хоҳишманд бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дараи Ромид 12 сотиқ заминай 2 дар хона бо калидорош. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷат дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 70 000 сомон. агар харидори аниқ бошад, бо саводо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар райони Варзоб, деҳаи Чорбоғ, наздики бозори Кушониён 6 тотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. документам дорад. об ва светаш ҳаст. нархаш
120,000 сомон. варианти алишиам ҳастай. агар касе харидори аниқ бошад, занг занад мега бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони зарафшон. 6 тотиқ заминай, хона деэтажай, 4 дар хона ҳаст. баня, кухни дар дохили хона аст. ремонти хона замонавӣ. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. нархаш 270,000 сомон. алишам карда мешавад мега ба квартира. агар касе харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ опел астра ф дар кузови хачибек. соли бароришаш 96. объем мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар. мошина состояниш 100% мега. задагӣ пусидагӣ надорад. 1 сола документ дорад. нархаш 27,000 сомон. агар харидори конкрет набошад мега занг занад бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ваз 2107. соли бароришаш 2007. объем мотор 1.7. сӯзишворияш бензини холӣ. коробка передач механик. кузаш сидан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. мошина состояниш 100% мега. документ ҳам дорад. фавран фурӯхта мешавад. нархаш 23,000 сомон. агар харидори аниқ бошад, занг занад мега бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ мазда 3. соли бароришаш 2007. объем мотор 1.6. сӯзишворияш бензин. коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. состояниш 100% аст. нархаш 36,000 сомон. варианти алишиам ҳастай. касе харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария нависен. агҷо хонаи ва агҷо замин, агҷо мошинои фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. агҷое ки шумо гуфтен, мо ҳаминҷа видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо видеоро паддилӣ сакунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. алло мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то
видеоҳои оянда. Хай.